рӯзаро дар забони арабӣ савм мегӯянд, ки ба маънои боз истодан ва аз чизҳои муайяне худдорӣ намудан мебошад. дар истилоҳи шар, савм яъне рӯза ба маънои рӯзона аз дамидани субҳи содиқ то фурӯ рафтани офтоб худдорӣ намудан аз хӯрдану нӯшидан ва ҳамбистарӣ мебошад. яъне амалан аз хостаҳои шикаму фарҷ ва ҳар чизи махсуси дигаре ки ба шикам ворид мегардад дар он муддати муайян худдорӣ намудан аст. албатта боз истодан аз анҷоми хостаҳои шикам ва фарҷ намуди зоҳирӣ ва қолабии шаръӣ ин ибодатро ташкил медиҳад. талошҳои бандаи муъмин набояд дар шаклан ба ҷой овардани он маҳдуд гардад, балки кӯшиш намояд ки худро ба моҳият, ҳадаф ва муҳтавои он бештар наздик гардонад. рӯза яке аз рукнҳои панҷгонаи бинои ислом буда, тоати бериё ва беолоиши Парвардигор ба шумор меравад, зеро он ибодати бешакл ва холӣ аз қолаби берунист, то зоҳиран ба риё ва худнамоӣ наздик бошад. даҳони хушкида ва синаи тафсони рӯзадорро танҳо худо ва худаш медонад. пас шахси рӯзадор дар ният ва рафтор низ бояд худро аз ҳаракатҳои риёомез дур дорад. тоатест ки худованд дар ивази он савоби бениҳоят барои бандааш ато мефармояд ва ҳамон гуна ки он ибодати безоҳир аст. худованд низ подоши онро дар нафсаш ваъда намудааст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар бахше аз ҳадиси қудсӣ мефармояд: худованд гуфт: магар рӯза ки он барои ман аст ва ман подоши онро хоҳам дод. зеро рӯзадор шаҳвату таомашро барои ман тарк намудааст. саҳиҳи муслим ҳадис аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу омадааст. ба ин маъно дар ҳадисҳои дигаре низ дар саҳиҳи бухорӣ ва муслим ривоят шудааст. тоатест ки аҳли худро яъне рӯзадоронро аз дари хосе вориди биҳишт мегардонад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: дар биҳишт дарест ки онро шодоб меноманд. рӯзи қиёмат рӯзадорон аз он дар вориди биҳишт мегарданд ва ғайр аз онҳо касе ҳаққи ворид шудан аз он дарро надорад. нидо мешавад: рӯзадорон куҷоянд? аз ҷой бармехезанд ва ғайр аз онҳо касе аз он дар дохил намешавад. вақте онҳо ворид шуданд, он дар баста мегардад ва дигар касе аз он ворид намешавад. саҳиҳи бухорӣ, саҳиҳи муслим, тирмизӣ ҳадисро аз Саҳл ибни Саъд разиаллоҳу анҳу ривоят кардаанд.